халқи тоҷики матаи пишти чӣ менолӣ барои муҳофизатат дил гурдан надорӣ мо фақат зӯримона якдигар мон мекунем ними давлатмона гирифтаниям ку гап занен додари ман да хизмат муҳофизати ватандай ҳар рӯз ман девонаем ғам ними и дил макандай я шаҳраки майдача зӯрӣ кардастай сини мо мега померу хоруғ я вақто буд замини мо каниу блогерое ки давлата паст меган ку муҳофизат кунен тоҷикистон ватани ман гуфта ҳамат меҷакен якдигара паст мезанен кани тарафи во баланд баланд гап бизанен да вақте вирус омад як гала доктор гирехтак тарсиданай касалине ки давлатон нарехтак фаҳмидем ки докторай ки духтур набуда яъне барои ҳами як галаи шумо гап назане шарме кард агар мебудем мисино агар умед даҳсоли ҷавоно ҳамара гум задем барои сино худоё хона куи миллати мо ҳамара гум задем барои сино худоё хона куи миллати мо ҷаноби оли мардай мардода марди мардай барои халқи тоҷикӣ қадар ободӣ кардай агар ягонта иттиҳолиямай пешво бинолен шумо одами пастен номуси мардӣ надорен э марда тия оилара хиронда наметонӣ вез давлата хиронда ку бугу тира метонӣ оли ними ними ти ҷанги давлата надидай бо баландот мезананд такуда калон шидай халқи мо ҷанга дидан бо якдигаршон ҷангидан сабаби ҷангда чӣ буд ҳам миллатпарастӣ кардан уқазури ку гап забиррақати халқи қирғиз дилу гурдан надорӣ дух намекунӣ ти ҳаргиз мо ки мера гап зани шери нар ҷаноби олӣ сартатаги курпак да хона ти хабки бишӣ ай дига мамлакато ҳавҳав накунӣ не саго биенай пеш гап занен ҳуяй дарои миллати мо шарме кард